Салом алейкум, мухлисон ва бинандагони азиз, бинандагони телевизион ва радиои Салом. Ин аст барномаи Қандата зан. Дер боз интизораш будед. Инак оғоз мекунем барномаи Қандата занро. Марҳамат, баҳри шумоён, баҳри хушҳолӣ, танҳо хушҳолии шумоён. Салом. Ана, ана, ҳозир мебинем, ки дар ин ҷо дута бача омада истоданд. Ҳозир мепурсем, ки кане ба барномаи Қандата зан боз мекунад ё не. Салом алейкум. Салом алейкум. Шумо аз куҷо мешунавед? Аз Хуҷандми? Хуҷанд. Ин барномаи Қандата зан де, бачаҳо. Ҳозир ман шумо шарт медиҳам. Мехоҳед на пул кор кардан? Ким намехоҳад пула? Ман шумо шарт медиҳам, агар шарта иҷро кун, то мана пул медиҳам. Розими шумо? 10 сомон метиҳам, якта чеснок метиҳам, чеснок. Ҳам чеснока мобайни як дақиқа мехӯртон. Як кас, як кас. Ҳа, якта не, якта ҳами чеснок. Ҳам тозгаи мобайни як дақиқа ҳамаша мехӯртон, 10 сомон метиҳам, розимӣ? Не, чеснок. 20 сомон медиҳам, 20 сомон метиҳам, 20 сомон метиҳам, розимӣ? Чеснок калона? Якта чеснока ҳам ту тоза када мобайни як дақиқа мехӯртон. Чо кунем? Ай, си. Розими шумо? Чеснока ябо биёритон, бачаҳо. Номатон зе, номи шумо? Номам Хусрав мене. Хусравҷон, номи шумо? Фирдавс. Фирдавсҷон, номи шумо? Фаридунҷон, Хусравҷон, Фирдавсҷон, кадометон мехӯртон? А? Хусравҷон, а? Фаридун. Не, ман ҳозир соат мемонам. Дар як дақиқа оли исти. Хусравҷон, а? А, Фаридун. Мана соат, ин ҳамаш мебуравад. Фиребу найранг не, оли истед. Ман фарқаш ҳамин чеснока мехӯрдам, пок кардами ё бечоқаш кунем, 20 сомон метиҳам ман. Оли не, оли не, оли вақт бурафтост. Оли не, оли не. Аҳа. Кӯчоқиша бе, финси чавсоне. Ман ҳамона гуфтосиям. 20 сомон метиҳам, 20 сомон. Мехӯртон, тамом. Дамбе медунем, чомни хуна. Тайёрми, Фаридун? Ман инҷа соата. Оли истон. Тайёрми? Як дақиқа ман вақт метиҳам. Не, оли истон. Оли. Тайёрми? Ман гуфтам онам, шарт ҳамин. Мобайни як дақиқа натонид, пула намегирӣ. Пул наметиҳам? Як минут. Не, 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 не. Агар ҳозир мобайни як дақиқа ҳамаша агар хӯред, Фаридунҷон, 20 сомон ман метиҳам шумо. Конверти мана сурати худам кардед. Гап нест, гап нест. Балашми, тайёрми? Як, ду, се, рафтем. Метони, метони, фатир, то фатир. Давай. Давай. Кани? Намонад, намонад. Фаридун, намонад. Тамомми? 26, 27 секунд, 28 секунд. Ним минут гузашт, ним минут. Ҳамаш биравад. Фаридун ҷон. Фаридун ҷон. 40 секунд. 40 секунд мо. Фаридун, 40 секунд мо. Ҳамаш биравад. Не, биравад, биравад мехӯрдагӣ. Фаридун. Фаридун. Сони усул рафтем. 50 секунд. Фаридун, бирафтми? Як минут шуд. Мана, Фаридун, инҷо истед. Фаридун ҷон, гап зан метавонед ми? Гап зани чӣ? Фаридун ҷон, чӣ хел? Саломатиҳо чӣ хел? Нағзми? Фаридун ҷон, қандата зан. Фаридун ҷон, муборак бошад. Имрӯз шумо якумин нафаре, ки ба барномаи ман иштирок кардед ва аз шартро иҷро кардед. Чӣ гуфтаниҳо доред ва чӣ суруд ва кадом клипро дархостанӣ доред? Ман аввал хоҳишам ин ки 17 феврал ба консерт мондосем, реп консерт. Шумо рэпер Фаридун ҷон? Репер, ашӯлачиам. Илоҳим, тамом консерта мо зӯр гузарад. Ман меҳол сете омай брат. Короче, зӯр гузарад ҳамун мақсад. Охирин, последний концерт гуфта мондосӣ. Одам мӯл биёд, мақсад мома шуд, ако. Ҳамун Фаридунҷон, ман гуфтани ҳастам, ки якумин ҳозир барнома баромадагимо, якумин барномаи «Қандата зан» аз телевизиони радио Салом. Салом, ин телевизиони аз Фаррух Ёрматов. Салом ва манамин тӯҳфае, ки тӯҳфаи пулӣ аст, «Қандата зан» аз номи мо барои не, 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 пулаш аст аз номи шаҳр. Мана, кушода ябор нишон диҳед, мана, ябор адунаш кушода нишон диҳед. Ама мобайни амун шартамои иҷро кардем. Билет. Зинда бошед, Фаридунҷон, саломат бошед. Чӣ клип, кадом сурудро дархостани кардин дорем? Ман Абдумавлон Қайимов, суруди «Мактабро» монед. Барои ҳамин салом зе камера, илоҳим, коротон раҳ равад, ако, зе ки дарди лозим равад, сосик бошам, ҳамаш махшон рестон. Қандата зан, Фаридун.